Раҳмати бобим иштирокчии ҷанги дуюми ҷаҳон, ҷанги бузурги ватанӣ буд. Аллоҳ субҳонаҳу ва таоло тамоми гуноҳоша биомурза, мусафед доим мегуфт: рафоқат қиссаи талхест, ки аз номаш гирезонум. Ба номардон на ки мардӣ, ки ман кардам пушаймонам. мавзӯъ дар асоси мушоҳидаи як гала ноҳурмативу зулму ситам аз ҷониби намояндагони ҳукумати трус, ки нисбати муҳоҷирои бечора раводӣ достанд. ин навора бо андӯҳи бепоён, бо ҳаяҷон ва ҳамдардии зиёд сохта пешкаши ҳамагон мегардонам. пешаи чақчақ каме таъриха варақ задам. ай муносибатомон аз аввал то ба ин ҷониб хостам андозаям боша балад бошам. калазарди худозада ки гӯё чақчақҳои пешвои моро даганят накард ва ҳамиқа хулоса пайдо кардам. ё ай вақтш нисбати мо калазардакишона кардагиянд. бобиёи мо намешиданд иёра кайҳо Адольф Гитлер ба ҳаму ин патентиш ғайн лигн мекард. на ҳама ҳамсояи наздикаи хеши дура қаринат мегарда ва на ҳама гуфтаҳои момад рост меброянд. дар ҷанги 41-45 бобиёмон аксарияташ дар фронт буданд. куштанд, мурданд, асир, захмиву бедара гардиданд. алеҳ Станислав ученти дар дрикс кавароткаи бабулят ба ҷо будӣ. бобиёмон сода буданд мегин? не. мара дилам сӯхт барои ту. гуфтум на бечораям.